алайкум бародарони ғариб. Омадем ба ноҳияи айнӣ, ба шаҳри айнӣ бигем ё ноҳияи айнӣ. Бародаро омадем дар ҷо шашликои айнигӣ маначке ки шумо дида истодаем. Шашликои айнӣ заказ кардем. Иншоалло ки шашлики айнӣ мезанем, баъд мерем хуҷанд, шашликои хуҷандӣ. Баро дар ин ҷо қурутои айнӣ ва ғулингҳои қандак дар ноҳияи айнӣ. Ана ҳамин қурутоҳо ана 20 сум 800 грамм дай. Бародаро бо дар ин ҷо амело ғулинги дона, амелои беҳтарин бо ғулинги қандак ва боз қурутое ки ба шумо гуфтем қурутои беҳтарин. Ин ҳамел меган ина ҳамело мо дар айнӣ.